собой Дилора хыш мекына бади рақсотара собой Ягон кас тышт мекына инстаграм да эфирай Ура парвоне сақаша ҳодиса тивита нақа бугушна мекна акаша Монако у алкаша гарда ба кальяна вино у корои кадаже дида намешида кино Ты шикасти қомат ма байни дӯсти душмано да ҳамиқа беқадр бадам дига каса ёфти ҷонда мегуфти ғайри ту ма ба дил намегирам ёре ҳиссиёти дилам мурда духтаро баъзе то норен тара дидаи дигаро чӣ умед кунам ама оқанумар нестум бар қасру тасиё кунам имрӯз дигашта бартай ура чӣ дурӯғ кадасти дӯстут медорум гуфта чанд таша ба умед кадасти оҳ ту ҳарома медонам ки ту як ҳилагони зиндагии хуби любой мужик дар қадам мемонӣ нахости ишқи покам охир дилам шикасти чаро бо дигаре аҳду паймон бубасти ин дили ошиқи ман ором ором мегирад медони оҳи дилам рӯзе туро мегирад бинолам аз насибу аз ин тақдири шурам зиғамҳоят ки мурдам наё ту сари гурам метарсидам аз он рӯзе ки туро медиҳам зи даст он рӯз ҳам омаду қомати ман бишикаст метарсидам аз он рӯзе ки туро медиҳам зи даст он рӯз ҳам омаду қомати ман бишикаст вақте бини ту пайсара соф бу мекунӣ хитай билҳавасид мехӯрӣ мевара нопухта таги борони ишқ мемонӣ чатр намекна фоида чӣ хеле тирам вақтшда хушбахтира диди лойда агар ба гапам мекадӣ сазовор будӣ ба ҳама бира дига кор надорам ма ту вори одама намешносам ту кӣ мада боша бегонаи дига фикр